гузариши Роналду ба Ал-Наср такони ҷиддие ба футболи Осиё дод. Криштиану аз рӯзи аввал таъсир ба Ал-Наср расонид ки аз обуначиёни даста фаҳмидан мумкин. айни ҳол 10 миллион нафар ба дастаи арабӣ диққат дода истоданд. Новоста аз шартномаи 2,5-сола бо маблағи 175 миллион паунд. баъзеҳо фикр мекунанд ки Роналду бо ин гузариш худро ноком кардааст. дар бозии аввал натавонист голе бизанад. гуфтушунид оиди бозгашт ба футболи Аврупо ва аз Суперҷоми Арабистон хориҷ шудан вазъро ногувор кардааст. ба ҳамаш нигоҳ накарда 5 таъсири бади Роналдуро дар дастаи наваш имрӯз ба шумо хоҳем гуфт. рафтем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. дар Yagex регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. якум, рақибонро қавитар гардонед. бисёриҳо гумон доштанд ки ҳимоятгарони чемпионат аз ҷониби Роналду шикаст дода мешаванд, вале ин чиз рух надод. баръакс, рақибон бо будани ӯ бозии қавӣ нишон медиҳанду аз иштибоҳ кардан эҳтиёт мекунанд. яке аз ҳамдастаҳои Роналду бобати ҳузури ӯ дар ҳайат ва таъсираш қайд кардааст. Луис Густаво гуфт ки баъзан будани Роналду ба мо душворӣ меорад. рақибон ба тамоми қувваашон муқобилат нишон медиҳанд. ӯ ба ҳама рӯяи қавӣ медиҳад. Луис Густаво ба гумонам бозиҳои қаблии Роналдуро тамошо накарда ин гапҳоро гуфт. дуюм, таваҷҷӯҳи зиёд ба Роналду. дар ёд доред, вақте ки Роналду ба МЮ баргашт, Габриэл Абонлаҳор пешгӯӣ карда буд ки Криш ноком мешавад, чунки Роналду ба сабки бозии МЮ рост намеомад. албатта ӯ ҳақ баромад, зеро Криш ба фишори зиёди футболии Тенхак тоб наовард. ана ҳамин мушкилӣ то ҳол дар Ал-Наср дида мешавад. дар бозии полуфинали ҷоми Арабистон бисёриҳо фикр мекарданд ки Роналду дастаро ба финал мебарорад, аммо садои суӣ дар Марсул парк шунида нашуд. Роналду мушкилӣ овардан як тараф, балки асолатҳои беҳтарин ҳам гол зада наметавонист. Руди Гарсия сармураббии Ал-Наср бисёр дар ғазаб буд. ӯ баъди бозӣ гуфт ки футболбозон аз ҳад зиёд ба Роналду таваҷҷӯҳ мекунанд. ин барои бозингарони даста мушкил аст ки ҳамеша тӯбро ба пои Роналду бурда диҳанд. афсӯс, ҳақиқат ҳамин шуд. бозингарон ба ӯ умеди калон доранду тӯбро ҳамеша ба Криш меспоранд. танҳо мухлисон дар фишор намемонанд, балки бозингарони ҷавон ҳам дар ҳолати ногувор мондаанд. сеюм, бозингарони ҷавон дар бозӣ бо Роналду фишор эҳсос мекунанд. таҷрибаи ветеранҳо ба ҷавонон таъсири мусбӣ мерасонад. масалан, Зидан ситораҳои зиёдеро тарбия кардааст, ба монанди Андре Пирло. аммо баъзан ин чиз баръакс мешавад. имрӯз бозингарони ҷавони дастаи Ал-Наср дар бозӣ кардан бо Роналду фишор болои худ эҳсос мекунанд. замони Решфорд ва Санчо низ ин мушкилиро доштанд, вақте сармураббӣ дар гирди Роналду даста сохтан мехост. Решфорд мавсими қаблӣ маълум набуд ва ҳамеша чашм ба Роналду дошт ки ба бекор шудани тактика меовард. ана вақте Роналду рафт, ӯ озод бозӣ дораду дилхоҳ рақибро ба зону мешинонад. дидед мушкилии дастаи Ал-Насрро? охир Роналду ҳам инсон аст. ё бо ӯ оромона бозӣ мекунӣ, ё мунтазир мемонӣ ки кай аз даста меравад. ин чиз ҳам имконпазир аст. чорум, ӯ метавонад ба наздикӣ ба Аврупо баргардад. ҳамдастаҳои Роналдуи панҷкарата барандаи тӯпи тиллоӣ шояд партӣ карда истода бошанд, вале имкон дорад ки ин ҳикоя ба наздикӣ анҷом ёбаду онҳоро ғамгин сӯзад. бале, дуруст фаҳмидед. сармураббии Ал-Наср Гарсия тасдиқ карда буд ки Криштиану Роналду бозингари лозима аст. ӯ ба даста кӯмак мерасонад. беҳтарин бозингари ҷаҳон ба ҳисоб меравад. ӯ дар Ал-Наср анҷоми корнома нахоҳад кард. Роналду ба Аврупо бармегардад. маълум аст ки мутобиқ ба шартнома Роналду метавонад ба Ньюкасл дар Лигаи Чемпионҳо иштирок кунад. гузариш иҷоравӣ мешавад, чун ҳарду дастаро шайхҳои араб идора мекунанд. Ньюкасл ҳоло дар ҷои чаҳорум аст ва мухлисони Ал-Наср бояд омодаи рафтани Роналду шаванд. вале савол ҳамин ки Роналду ба Ньюкасл кӯмак кардан метавонад? ҳолати феълиашро дида ҷавоб гуфтан мушкил аст. панҷум, мушкилӣ бо голзанӣ. Роналду аз ҳаёти феълиаш роҳат карда истодааст. 175 миллион паунд маоши доштааш то мурданаш кофӣ аст. ӯ ва Жоржиня чеҳраҳои асосии минтақа шудаанд. дар интервюи худ бо Перс Морган Роналду қайд карда буд ки ҳар як лаҳзаи дар ин ҷо будаашро хуб гузаронида истодааст.
аксҳои инстаграмаш ҳам нишон доданд ки 29-солагии занашро дар шаҳри Риёз дар тарабхонаи арменӣ ҷашн гирифтанд. Вале ҳунари дар майдон доштааш монанди хушҳолиҳои беруна нест. Мушкилии асосии ин кам будани голҳояш аст. Ба ғайр аз бозии охир, ӯ танҳо як зарбаи ҷаримавӣ дошту халос. Дар бозии дӯстонаи Ал-Насру ПСЖ дубл кард, вале он барои пирӯзӣ шудан кофӣ набуд. Ҳақиқат ҳамин аст ки гузариш ба Ал-Наср ба Роналду таъсири хуб нарасонидааст ва танҳо як гол доштан дар чемпионат дарди сари сахте ба Ал-Наср шудааст. Онҳо ҳоло ҳам дар садри ҷадвали лига ҳастанд, вале агар Роналду ҳамин хел идома диҳад, корҳо чатоқ хоҳад шуд. Ин маълумотҳо барои имрӯз кофӣ аст. Оиди ҳамроҳшавии Роналду ба Ал-Наср ягон гуфтанӣ дошта бошед, дар комментария нависед. Хайр дӯстон.